тамошобино бе таъриф бе реклама ма шумода ҳозир мехоҳам анамин намуд супергелора тавсия дидем. Бовар мекунед ҳам қазурай ира аллакай ма чандум боршид гирифтам я 7 моҳ пеш 8 моҳ ё 7 моҳ пеш ма гирифтагӣ будам то ҳозира анамира ма истифода бурдам ҳам хушрувай и чи гелай ҳозир мефаҳмонам то надухтаро супергелай универсальный ҳам ба даст либос вақте мешуви истифодаш мебарӣ ҳам мошинаи автомат ҳам мошинаи полуавтомат ҳама чида мешава шумо дигар порошок истифода намебарен кондитсионеру дигар калгону дигар чизора метавонед ки истифода набарен и ҳам либос ҳам хушбӯй мекуна ҳам мулоими хушрӯ мекуна ҳам таб тоза мекуна доғора мегира духтарако марамат чанд та запах шастай ҳам қабул ба барорай ки бовар кунед ширкати ватанияй ба баракатай тамошобино як донаи ҳами 5 литр 300 грамм ай бовар мекунед ҳам калонай чанд моҳ мебара ми як донаш чанд моҳ мебара нархаш 45 сомон ай бовар мекунед духтарако 45 сомон ай ки баробар янамун ширкатои хориҷие ки ҳаст мисол қимат ай янамин намуд гелошон и аз ваёда чандин бор болояй марамат метавонен дархост кунен чанд та запах шастай нигоҳ кунед ҷама чанд намуча гирифтагим барои ки ман як чанд та мегирам як бора ба чанд моҳ мебара гуфтестам ко 7-8 моҳ пеш ман ҳамира реклама кардагим дидагиам ина ҳозир духтарако метавонен шумоям дархост кунен нархош арзона ина 45 сомон ай баъд иҷада бо медонед салфеткаву нахе жидки милаву ҳама чи доран ҳамаш хушрӯвай ҳамашда гарантия метима сифатошда ки зури зурай ана ариана ям гелай и нав бромадай новинкашуна и 60 сомон ай бо я намуд ғавси хушрӯвай ки ями як вайш 60 та вайда мешава 60 либосшувида метавонед амира истифода барен хулас беҳтаринан тамошобино страничкашона мемонам рақамҳои ватсапшона мемонам доставка хоҳен ҳами ҳозир нависен доставка доран ба медонен тез иҷада акция мерава ҳама ями маҳсулотошона набор карда арзон карда пешниҳод мекунанд инчунин тамошобино рамис гирифтам рамиси калон гирифтам 5 литра и 40 сомон ай 5 литр зиёдай 40 сомон ай чанд моҳ мебара иям ғавси хушрӯвай ина жидки милёша бинен жидки милош боваяй увлажняющая бомқа бои хушрӯ доран баъдан аминоям ку гело бошда гап нест ҳам либоса тоза мекуна ҳам я намуд бӯи хушрӯ дора пушаймон намешавен ҳатман тамошобино страничкашон будроен тамошо кунен ё ин ки заказ кунен духтарако рақамошон аст дар рӯи экран доставкатон мекунан истифода барен раҳмат мегӯен ана баъд ана хел вай дора диден барои тиреза шуштан ёям зурай арзонай чӣ хеле гуфтум ягон камбудӣ надора ягон бадтарин надора аз анамун ширкатҳои хориҷӣ мана маҳсулоти ватанира ширкати ватанира дастгирӣ мекунем духтарако гузашта тамошо кунен бинен аз пеш бо чандин новинкаҳои зур мову шуморо интизорай ана тамошобино касоне ки бо барои савдо мегиранд медонам ки бисёр магазинҳоям тамошо мекунанд барои савдо ино бо нархҳои оптум доранд оптумш бо арзонай марамат ваёшон ҳастай страничкашон ҳаст ман страничкашона отметид мекунам бо метавонен хичонкати ҳамсӯҳбат шавенду маълумоти бештара аз худи анамино пайдо кунен иҷада маҳсулот бисёрай страничкашонда бидроен тамошо кунен ҳама маҳсулотое ки барои шустушӯӣ барои тозагӣ дар корай дар ин страничка ба осонӣ пайдо мекунен